Ина бардори азиз, нигаҳ кне, велик. Ҳол без ку бензин дора ози? Велика нигаҳ кне да. Да иҷа даг ҷой? Уяли. Ина бензин қади велик ва бензин дар Тоҷикистон. Да Уяли. Мотор шая? Куя заводи чика? Ҳол нигаҳ траска мея. Брафт. Ина нигаҳ наме. Ку на то меоя худашо? Ина наметоиш худаш рафтан мегира. Ин мотор чанд сумай? Ина. Ина якам шофиршай. И хел мефурӯшанд ё ки рост мена худат рост мену мефурӯшанд? Зинда бошӣ бародар. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Хушхабари беҳтарин барои онҳое ки нияти ҳаҷи умраро доранд. Мо бовариноктарин ва арзонтарин пешниҳодро ба шумо дорем. Барномаи 10 рӯза $1150, барномаи 14 рӯза $1200 ва барномаи 20 рӯза $1300. Шумо метавонед аз Федератсияи Русия, аз ҷумҳуриҳои Тоҷикистон ва Ӯзбекистон бо ҳамроҳии мо сафар кунед. Барнома бо тамоми экскурсияҳо ва меҳмонхонаҳои замонавӣ ва аз ҳама муҳим шуморо то охири барнома роҳбаладони тоҷикзабон ҳамроҳӣ мекунанд. Маълумоти бештарро метавонед аз рақамҳои дар экран буда занг зада бифаҳмед. Бо мо ҳаҷи шумо пур аз савоб ва хотирмон хоҳад буд, иншааллоҳ.